ба диққати шумо мерасонем ки қаҳвахонаи 0700 воқеъ дар ноҳияи Шаҳри Нав бозии бурнокро пешкаш менамояд. дар бозии бурнок ҳар як шаҳрванд метавонад иштирок намуда як чиптаро ба маблағи 50 сомонӣ харидорӣ намояд ва соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд аз ҷумла телевизор, яхдон, тасбдон, чандкашак, 10 нафар ба маблағи 100 сомонӣ, 10 нафар ба маблағи 150 сомонӣ ва тӯҳфаҳои олии асосии ин бозӣ бошад 2 автомашина тамғаи Тико ва Мерседес мегардад. шитобед то дер намонед. суроға ноҳияи Шаҳри Нав ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанов. телефон барои маълумот 904 04 10 10.